Салом алейкум. Ина бачао, духтаро, ки бовар накардем, ма шуморо кор гуфтам. Хорошо. 51 000 кор. Ина инҷо зем, духтаро, ма просто бошон нишонтон наметиҳем. Ина духтаро омадан, як партия дигаша гусел кардем. Як партия дигаша гусел кардам, мана омадан, соҳиби кор мешаванд. Метонен муроҷиат кунен, кор фиреб нестай, кор аниқай, қатъинаи бригадиртонай, май руш нишон наметиҳем, ин бригадиртонай. Духтару бачаҳои ман, обязательно бенуз ман шуморо бо нишон метиҳам, ки чӣ корай. Мана нигоҳ кунед, либосое ки мепӯшанд. Уна либосои зарда диден, оз ман шуморо нишон метиҳам, шумо тамошо кунед. Мана диден, инами ранги намиё, инами ира меорен, ура мебарен, пасудора ҷамъ мекунен. Ина ҳами кор, коре ки 51 000 кориай. Ҳоли бесен гиселтон мекунам. Ина духтар бачаҳое ки омадан пешам, уже сеюм партия, чорум партия қабулшон кардистам. Духтаро уже дар Тикток ана, лекин рӯшон нишон намедодиян. Барои он ман намехоҳам, ки духтарои мардумро нишон بدам. Боқӣ дар паноҳи Худо бошен. Кадометон ки омаданien, марҳамат, кор кори беҳтаринай, ҷои фасонай, ҳама ҷои хушрӯай, ягон ҷои фанду фиреб нестай. Биёен, духтаро, фақат документальный биёен, бе документ наёнай. Барои Худо ки ҳар худтон да вазъи меша, ба метро мерем, меоем ва вазъияти худтонро фикр кунем. Майли, духтар ман, духтарои ширини асали ман, ҳаматона жда дорум. Кометон ки кор дар кора, бачаҳо, духтаро, ба документ биёем.